раиси вилояти Хатнон Давлатали Саид дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатнон бо сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии федеративии Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Йорк Шуграф дидору мулоқот анҷом доданд. дар рафти мулоқот маҷмӯи масъалаҳои ҳамкориҳои ҳамаҷонибаи вилояти Хатнон бо Олмон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот масоили ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод аз ҷумла энергетика, саноат, нақлиёт, ҳамчунин фарҳангию гуманитарӣ бахусус маориф, тандурустӣ ва сайёҳиро муҳокима намуданд. дар доираи барномаҳои рушди босуръати саноат, соҳаи маъдани кӯҳӣ, металлургия, мошинсозӣ, саноати сабук ва хӯрокворӣ ва ҷалби сармоя ба бахшҳои мухталифи саноат ҳамчун соҳаи афзалиятнок муайян гардиданд. Бо дар назардошти имкониятҳои содиротии вилояти Хатнон таъсиси корхонаҳои муштарак оид ба коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва марказҳои логистикӣ дар вилоят зарур шуморида шуд. раиси вилоят зикр намуд, ки вилояти Хатнон беш аз 40% аҳолии кишварро дар бар гирифта иқтидори истеҳсолӣ дар бахшҳои саноату кишоварзӣ ва дигар бахшҳои муҳими давлатӣ зиёд мебошад. хусусан беш аз 60% маҳсулоти кишоварзиро дар ҷумҳурӣ кишоварзони вилояти Хатнон истеҳсол намуда дар баробари таъмини бозори дохилӣ ҳамзамон ба давлатҳои Осиёи марказӣ ва берун аз он содирот менамоянд. ҷонибҳо дар самти татбиқи лоиҳаҳо, рушди соҳаи кишоварзӣ, бандубасти маҳсулот ва содироти он ба хориҷи кишвар табодули афкор намуданд. тавре дар мулоқот зикр шуд, аллакай дар вилояти Хатнон сабзавоти барвақтӣ, хусусан пиёз дар марҳилаи чиниш қарор дошта, тибқи таҳлилҳо ҳосил наздик ба 500 000 тоннаро ташкил медиҳад ва бештари он ба содирот нигаронида шудааст. Йорк Шуграф аз ҳамкориҳои ду кишвар баҳри рушди муносибатҳои дипломатӣ, иқтисодиву фарҳангӣ ва саноатию кишоварзӣ ҳарф зада, илова кард, ки мо ҳамкориҳоро дар самти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ баҳри дастгирии ду кишвар Тоҷикистону Олмон густариш хоҳем дод. ҳоло 15 ширкати бузурги мо дар Тоҷикистон дар бахшҳои гуногун кору фаъолият доранд ва мо ният дорем, ки баъди ин мулоқот ва боздид намудан аз минтақаҳои озоди иқтисодӣ, соҳаҳои кишоварзӣ, туризм ва дигар самтҳо онҳоро баҳри сармоягузорӣ ба вилоят ҷалб намоем, афзуд сафир. дар мулоқот бештар ба масъалаҳои бунёди корхонаҳои саноатӣ, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, энергияи сабз, коркарди пахта ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ таваҷҷӯҳ шуд. таъкид гардид, ки соҳибкорону сармоягузорон аз ҷумҳурии федеративии Олмон метавонанд дар амалӣ шудани лоиҳаҳо ва нақшаҳои созанда саҳми муносиб гузоранд, зеро дар вилояти Хатнон фазои муносиби сармоягузорӣ фароҳам оварда шуда, бунёди корхонаҳои муштарак бо истифода аз таҷрибаҳои пешрафта ва технологияи навтарин ба нафъи ҷониб хоҳад буд. дар анҷоми мулоқот ҷонибҳо ҳавасмандии мутақобилаи худро ҷиҳати таҳкими ҳамкориҳо ва истифодаи имконияту зарфиятҳои мавҷуда изҳор намуданд. манучер Ҳасанзода, Фаруқи Сафар, Намозали Эргаш, Ахбор аз шаҳри Бохтар.